ассалому алайкум дӯстон, бародарон, хоҳарон. Ҳар як нафар тоҷику тоҷикистонӣ ва тоҷиконе ки берун аз ватан иқомат мекунанд. дӯстони азиз, хеле ки ҳар яки мо шумо огаҳӣ дорем, таи чанд рӯзи охир аст ки вазъият дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ ва дигар шаҳру деҳоте ки ба маркази вилоят наздикӣ доранд бисёр як ҳассос боқӣ мемонад. Ва ҳодисоте ки баргузор гардид тавонист ки 3 нафар қурбонӣ ба вуҷуд биёварад ва чандин нафари дигар маҷрӯҳ ҳастанд, ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ҳам бардоштагӣ ҳастанд. дӯстони азиз, бародарони гироми қадр, имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки ҳар як масъалоте ки дар ҳамон ҷо ба вуҷуд омадааст тамомашро омӯзад, санҷиш кунад ва муроҷиате барои ҳамон нафароне ки эътироз доранд ва хоҳише доранд ки ҳамин масъала омӯхта бишавад ба маълумоти ҳамонҳо расонидагӣ бошад. дӯстони азиз, бародарони гироми қадр, мо дар ҳамин лаҳзаҳои бисёр ҳассос бояд ба эҳсосот дода нашавем, бояд ба ҳар гуна гурӯҳҳои манфиатҷӯе ки мунтазири онанд ки ҳамин гуна ҳодисаҳо ба вуҷуд биёяду онҳо тавонанд ки ба ҳадафҳои сиёсии худ бирасанд, дода нашавем. мо имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ, хусусан шабакаҳои иҷтимоии YouTube мебинем ки ҳамарӯза чандин барномаҳо ба номи ислоҳу ба номи садои мардуму ки аз гурӯҳи экстремистии 24 ва чандин дидгоҳу барномаҳоро ба вуҷуд оварда истоданд ва худашон дар утоқҳо нишастанд ва мардумро ба кӯча назди сафоратхона ва назди бинои ҳукумати мақомоти иҷрои ҳукумати давлати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшону шаҳри Хоруғ даъват мекунанд.